салом тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мебинед анами овози шир буд. И да мошино вақте шир меёранд анам хеле вай мекунанд. Ҳам хеле овоз метиҳанд. ҷавзи берун офтоба кай ма курпачаҳоро бировардам. Офтоб кардам ки камакак офтоб занашона. Анам бо таги домама шумода нишон додистам. Чӣ хеле я подписчики ки мо навист ки безор шудем аз таги домтон. Охи дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум ҳама ҷо маҳкама, иҷо нарафтестем, дар хонаи мо дигар илоҷ нест беғарз анамин таги дома ба навор гирифтан. Ман намедонам, омадам намефурам, мисол ки фақат шумода ягон амин наворои якранг нишон тимада мефура шумода чизои беҳтарина ба навор бигирам, рангу ранг кунам видеома. Вале чӣ хеле ки медонед ҳозир вазъият чӣ хел аст ва саломатӣ дар ҷои аввал аст. илтимос моро фаҳмед, аз шумо хоҳиш дорам. дӯстони азиз, ҳамин як видео пеш дар бораи бибиҷон ма гап зада будам. бибиҷон духтарчаи май дар бораи гап заданаш боварӣ кунед бисёр аз анами комментариҳои хуб нависдед, бисёр дастгириҳо кардед, суханҳои беҳтарин гуфтед. ма ба шумо миннатдор ҳастам барои анамин дилбардорию барои суханони хубтон, барои дуоҳои нектон. умедворум ки дар оянда анамин гапҳои шумо мешава. худо хоҳа духтарчаи ма гап мезана. ҳамихе дӯстони азиз, бо имрӯзам манин влоги хонагиро сар кардем. наози ма дар анамин балкончамонам. бинед ҳаво чӣ хел хушрӯвай. дар ин баландӣ, аз ин баландӣ вақте бо мебинӣ ҳама ҷора дилут кушода меша. ана дӯстони азиз, иҷада ман мехоҳам шумода китоби хуштобанд ма нишон диҳам тона. ин китоби ғайриоддия бинед соли 1981 и кӯҳнаяй ҳама ҷошам хеваиштаги иша аҳамият натиҳед. вале ҳозир ма дуруни китоба нишон метам тона. ана нигоҳ кунед дуруи китобда чияй. ана пули хона. ин кифтансои хонаяй. ами ҳамаи кифтансои мора хуштоманам хе ҷобаҷо кардагиай чи ҳар моҳа меспорем. ана иҷа бинед антенай. ин кифтансои мо чанд сола ҷамъ шудагиай бод бисёруш ҳозир мо як пакети дига кардагием солҳои пешинара дар як ҷои дига мондагием ки мабодо баъд пурсидан бо ҳамаи амира бироварда нишон диҳем. ана ин китоби сеҳрнока бинед бо чӣ дора. иҷа пули налогай. ана бинед ин чанд солаша налога дар як соли як бор меспори. ана иҷа 10 сола зиёда янамиҷада бо солҳои пешинаш боша. дар чӣ хел гуфтам дар дига пакет мондагиай солҳои пеша. архивай ин китоб. ана бинед иш чияй. иш пули овай дӯстони азиз. ина бинед пули ов. аввал хеле калон буд, коғазои калон буд. ҳозир ин чеки ҳамхе майдача метиҳанд. ана дӯстони азиз, ана ин пули ова охиронша мо чанд сум додем? 35 сомон додем. ҳар моҳ ҳар хел кор мекуна. овои мо шочик доранд. ҳар моҳ ҳар хел кор мекуна вобаста ба намо истифодабарӣ. ана иҷада боша пули мусра, пули партов. ана кифтансои моро бинед. шумо ҷамъ мекунед дӯстони азиз кифтансоро чӣ кор мекунед? барое ки аввало да буд солҳои пеш, ҳозирон неку, солҳои пешам хел буд ки агар кифтансара гум мекарди ягон контролёри дига меомад бо вай мегуфт пултон нагзаштай. ҳами хел барои авай ҳами кифтанса ай ҳама чизи нағзайда ҷамъ кунед. и я чӣ хел мегӯям фактай доказательствае да ҳама ҳолат. ана пули свет дӯстони азиз, пули свет ки ҳар моҳаяй ин қадарай кифтансош бисёрай чеков кифтансош. и ана 450 вақте мо да ами вай нозир худаш меспоридем. манам хеле 450 коғазай. ау дрозакош ҳозир мо да банк меспорем. коғазои янам кифтансои дарозуш ҳозир ки да банк меспорем. айваё ам хелай пули свет ана иҷа 224 сум кор карда буд. и зимистонай. хулоса анам китоби сирх. ана дӯстони азиз, иҷада Сабрия имрӯз духтур шудай. Сабрияи мо духтур шудай. дадаша имрӯз табобат кардеста. яна бинед духтури мора. ай саҳар анами бозичаш дар гӯшош омада ҳамара намин
тапиш дил дигар дила бинед аз кадом тарафа санҷидастай. ҳавая боиҷа омада дадаша ба қаб кард, омада бо дадаша табобат кардестай. ана ӯ хона рафт, ҳозир чизеша ҳаёдаш бировардай рафт ки бурам биёрум. иҷа бинед анам духтурои навбиромад бинед, духтурои асри 21 бинед гардана гӯш мекунанд. хулосам хе гӯша гӯш мекунанд. бозик кардистай духтари ма. ана бо дили дадаша ай тараф кофта ай тараф монда. тапиши дила санҷидаста иҷада. ана иҷа боша сабрия бо вай шид, парикмахир шид. ана бинед дадаша бо иҷада прическа кардистай, чӣ хеле меган. дӯстони азиз, инҷада авай кадай хиштомани ма чӣ пухтай гудакода аладушки пухтай. и аладушки дар ширай барои авай қадам накард. озир ягон рӯз насиб боша рецепти аладушки кефир катима нишон метим шумода вайда хушрун мекуна. рецептша ба навор мегирам, пешниҳоди шумо мекунам. на марҳамат тамошо кунед. ана михел аладушкиё ҷа бибиҷон омадагия ки мада битед барои мо камераро чумондестай. дӯстони азиз, озир ман мехоҳам шумо дар як чира нишон тиҳем. бисёре аз ҳамин подписчикони мо ҳамин савола метиҳанд, бисёриҳо медонанд ва бисёре аз онҳо намедонанд. озир ман як чиза мефаҳмонам. дар видеоҳо, дар комментарияҳо бисёртар менависанд ки дигар видеои шуморо мо чӣ хел тамошо кунем, ё ки ягон мавзӯъро мепурсанд ки ман аллакай видеои вая ба навор гирифтагӣ, мисол дар бораи дар треза ё ки мебел чизе ки бошад. ана вая бисёриҳо намедонанд ки ҳамина чӣ хел дигар видеои шуморо бинем. озир ман хел тасмим гирифтам ки камакак шумода нишон диҳам ки амира чӣ хел медонед. мисол шумо ҳозир дар канали ман ягон видео тамошо кардастед, айни замон анами видеои манро шумо тамошо кардастед. анамиҷа болои анамо сурате ки три дочинки навистагиай болои анамо сурата пахш кунед, анами канали асосии ман медроед. бинед дӯстони азиз, анами канали ман медроед, анами канали майбад ане болора бинед главное видео бонавистагиай видеора пахш кунед кнопкаша. анамиҷа ҳамаи анами видеое ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам ки зиёда аз 100 таяй, мумкин 130 я 140 та боша, ҳисобам накардам. ана бинед ҳамаи анами видеои мо ҳастай. абзоро аз бозоро ҳастай. мисол ҳозир ки бозоро кор намекунанд, ана видео ваяй влогои хонагияй мара асосан видеои пешинамонанд дар бораи вай мепурсанд. абзорои бозора мисол нархи қолина мепурсанд. бинед дӯстони азиз, иҷа ҳастай. нархи абои мепурсанд, нархи бо чӣ мепурсанд, кӯдакона, мошинчаҳои кӯдакона. анаҷа бинед кафил, ҷакузи, ҳамаи ҳамин чизора ман ба навор гирифтагӣ ҳастам, видео дорум. ана нархи пардаву дигарҳо. ана марҳамат чӣ хеле ки ман нишон додам. шахсое ки намедонед, анам хел анамо три дочинки навистагиай болои анамо суратаке ки ҳаст, болои анамуда пахш кунед амо сурата. шумо дохил мегардед, ворид мегардед ба канали ман, анами видеора меҷиқед. анами видеои ман видеое ки ман ба пешниҳод кардагиам ҳамаш меброяд. ана марҳамат бинед нархи говра аста ё дигар чизо. марҳамат омада тамошо кунед. касое ки намедонед бо анам хел болои ами видеора меҷиқед. бо агар хоҳед гаштарака ҳами тарс кати бо амиҷа омада видеои дигара интихоб мекунед. ҳозир интернет старака омада бинед иҷош ҳозир загрузка нашидистай поёнош. иҷада чӣ хеле ки гуфтам, ана ин мардона либосои мардонаро бисёртар мара мепурсанд. ман иҷа видео карда будам, ана бинед просмотраш фақат 2,500 просмотра. шояд ки бисёриҳо надидаанд ҳамин видеора. ана шахсоне ки мехоҳед дар бораи ҳамин чизо фаҳме, дар бораи либосаш, ана дромада ҳамин видеоро бинед. ҳар он чизе ки шумо мехоҳед дар ин видеои мо пайдо карда метавонед. видеои пешинаи мода ана бинед. иҷа ман материалҳои дубайда дромадам.
ина дуроед касое ки намедонед тамошо карда бинед, нарх набоша фаҳмед. Ана бинед амҷад ридочинки навистагиай ҳами шумораи подписчико навистагиай болои ҳам сурат меҷиқед. Я бори дигар гаштаракан ҳам канали ман медуроеду видеора интихоб мекунед. хулас дӯстони ман имрӯза видео ба поён мераса. аз шумо беҳад миннатдор ҳастам ки ин лаҳзаҳо тӯли ин лаҳзаҳо бо мон будед ва видеои моро дастгирӣ кардед. хайр, сарбаланду хонаобод бошед.